ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои арзон. шумо нам агар чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромат, сурат маълумотша дар номери имо ватсап мо рекремо дар видео оянда фурӯшда эълонда мегузорем. дар имзо навор аст хечбекҳои арзон, Toyotaҳои Camry ВАЗ 2107, ВАЗ 2106 ва дигар намуд мошина ҳастанд ки Opel хечбек, Zafira, хоб Vectra ва мошинои дӯстони азиз дар ду намуд мошинои арзонтарам ҳастанд. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорен. дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кораем. мо дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза 1000 баробар аст ба 167 сомонӣ. навора сар то охираш тамошо кунен ва видеоро падлисаш кунен дар ватсап имо маромат рафтем. Яким мошини фурӯшии имрӯза аст баъдро Toyota Camry аст ки американка соли барои 2009 солае ки сӯзишвориш бензини холӣ. Абио мотор 2.5 литра, коробка автомата, сайстани мошини баъдрон беҳтарине. Toyota Camry американка SK. мошин мегӯяд 4 баллон нав, 4 диска, салон тоза, кондитсионер, электропакет, сиденӣ ва лифт, яъне мултидор, опшн мошини баъдрон ҳама чӣ дорад. ягон камбудӣ надорад. мега соҳибшон мошин беҳтарин сайстана мошини шаҳрия. айни ҳол мошин дар душанбе қарор дорад ва нархша гуфтанд 110 000 сомонӣ баъдрон бо одамоне ки наличи мегирад ягон сум арзон мешавад. фақат барои одамони кам кардани харидор. як рақамошин аст TCL кор мекунад. ба кадоми шумо агарам Toyota Camry ки лозим бошад дигар маълумотҳои пурра аз худашон. бисёри бад не бо дар назди мошин мегӯяд муомилаи хуб дорад. бештари маълумотҳои пурра аз рақамошон. лайкҳоро фаромӯш накунед ва силкаи навори моро дар ватсап имо падлисаш кунед. ди мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Mercedes-Benz C-класса ки сечкаи сафед соли барои 1994 астае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абио мотор 1.8 литри пурастoi, коробка механика, сайстани мошини баъдрон нахадвай. мошин раднои краска сафед, электропакет, салон тоза, магнитофон, чихол беҳтарин, 4 дискови рамашка, 4 баллонои 70%. мошинча мега нахада неки нашод задаги пуштаги ҳуҷҷат ва хадавҳо ягон чи гуфтагӣ нестай. мошинчаи шаҳрия мега 100% омада бинен. нархша мега 35 та баъдрон бо хайр муомилаи савдоша қатъи худашон мекунен. мошин дар душанбе. ин ҳамин рақамҳои 918 павилон аст кор мекунад. бештар маълумотша аз ҳамин рақамҳо мегирем. шумо давамхали мошинаи фурӯшӣ бошад агар хона, замин, квартира ё ки ягон маҳсулот барои реклама кардан маромат, сурат маълумотшо риоя кунед фурӯшда мегузорем. лайкҳоро занед. саи мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро ВАЗ 2107 аст ки мошинои советский молодёжни бо нархи арзон. соли барои мошин 1995 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор пурастoi 1.6 литра, коробкаш механика, сайстани мошин баъдрон нахадвай. ҳамин хел мошинча тоза краска шудааст. салоншам тоза, баллонош средни, 4 дискаи худаш, опшн мошин нахадвай мегӯяд. хай камбудиша нагуфтиян. кадоми шумо ки мехаред бо қадшон тамос гирем. нархи мошина мега 7500 сомонӣ гуфтям ва ин мошин бошад дар территорияи душанбе пойтахта қарор дорад. кадоми шумо ки каркарда харидор бошед мошинчаи арзон рақамошон мегафон маълумоти иловагӣ аз соҳибашон барои одамони харидор. дӯстони азиз, шумо агар чӣ намуди мошине ки мехаред дар комментария нависед. мо мошинаи гуфтаги шуморо ҷудо карда баъри шумо видео карда пешкаш мекунем. мошинои нав мехаред, мошинои советский мехаред, чӣ хеле ки мехаред дар комментария номи мошина қатъи кадом солош ки дар кор нависед. мо ҷудо карда баъри шумо видео карда пешкаш мекунем. меҳнати мо барои шумо аст. дастгириятонро фаромӯш накунед. ҳамин навори моро силкаша дар чизи ҳамин сайтҳое ки ҳастанд метавонед падлисаш кунед. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. чорум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Opel Astra F аст ки дар кузофи хечбек сайстани соз. соли барои 1997 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор 1.6 литри пурастoi, коробка механика, сайстани мошини баъдрон беҳтарин гуфтаги аст соҳибшон. мотор беҳтарин камбудӣ надорад. 100% мегӯяд. мошин масъалан намехӯрад, дуд намекунад. чашкош ягон ҷош варид надорад. пешу қафо мегӯяд ҳама аз тоза дар сурат маълум. 4 диска, 4 баллон 80%, салон тоза ва як моҳи дига мегӯяд танировкаш сӯрох дорад. дастроҳашро мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 30 000 сомонӣ баъдрон боз камтар дига бисёри баъд муомила мешавад.
ин мошина баъдон дар душанбе пойтахта қарор дорад. Ягон ҷош пусидагии варид мега надорад. Хайр, кадоми шумо ки мехаред бо рафта аз пеш як бор дига худатон мебинед. Мошинча 100% тонировкаш як моҳ дига будааст. бисёри баъд такрор намекунад бизорад. ин рақамҳошон аст Вавилон кор мекунад. бештар маълумото аз ин рақамҳо мошинои гуфтагитон дар комментари нависед, мо ҷудо карда пешкаштон мекунем. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст Бадрон бояд аст ВАЗ 2106 мошинои советский. соли барои 1986 бензин газ ҳардуш кор мекард. мотор простой 1 литр экономни, коробка механика, сайстари мошин Бадрон нахаду. мошин мегӯяд ягон дард надорад. ҳуҷҷатош 6 моҳи дига срок дорад. баллон мегӯяд нав аст, аккумулятор пачка. хоб хайнам хали сайстари Бадрон ки мошин мегӯяд нархшда мегӯяд зиёдтиш кати арзанда. то қаз суми холӣ мегӯяд на алиш на қарз намешад. суми холӣ ва ин мошина нархаш 7500 сомони Бадрон бо ягон сум хай дар назди капоти мошин мегзарад. ин мошинча Бадрон дар территорияи шаҳри Хуҷанди Бостонӣ қарор дорад. нахадо мегӯяд баллон соз, аккумулятор пачка, 6 моҳ ҳуҷҷат дорад. рақамҳошон тисел аст. ба кадоми шумо ки лозим аст бештар маълумотои пурраша аз соҳибашон мегирем. мошинои фурӯшӣ дошта бошанд. агар дар мо роӣ кунед мо фурӯшда мегузорем. шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст Бадрон ҳаст Opel Vectra I ки соли 1995 аст ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. мотор простой 1.6 литр, коробка механика, сайстари мошин Бадрон нахада камбудиша нагуфтиян. хайр мумкин ягон мелчовка кор дошта бошад, не ки умуман ягон чи гуфтагӣ нестанд. 4 баллонаи средни, 4 диска, салон тоза, раднои краска савз, номеро транзит мошин нахаду. ин мошин Бадрон дар территорияи шаҳри Ваҳдат қарор дорад ва нархша гуфтесанд 20 000 сомонӣ бо қалчон хай занг зада муомила мекунед. 95 соли нархаш 20 000 сомонӣ ки нархаш бениҳоят арзон аст. мумкин хай бо ҳамерам арзонтара мекунанд. рақамҳошо Вавилон аст. чихеле ки дар комментара шумо хоҳиш кардед ки Opel Vectra бо нархҳои арзон монем. ин ҳамин закати шумо кардагӣ аст ки марҳамат тамос гирифта боз пурсед. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аст Бадрон Opel Zafira аст ки светои сафед соли 2006 сола ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. авио мотор 1.8 литр, коробка механика, сайстари мошин Бадрон нахаду. ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд бурчидага 4 баллонаи 70%, салон тоза, раднои краска сафед, ҳамаш ҳамин хел маълумото ҳаст Бадрон. фақат як ҳуҷҷат мекунӣ мега фақат мегири газ мети документош бурчидага. не ки нархи мошин Бадрон бениҳоят арзон аст ки ин мошин дар душанбе пойтахта қарор дорад ва нархша гуфта 35 000 сомонӣ бо хай ва савдо муомилаша қатъиш худатон мекунем. то қаз суми холӣ гуфтага аст алиш палиш дар кор нест. рақамо мегафон марҳамат дига маълумоти бештар аз соҳибашон. кадом намуди мошин ки ба шумо дар кор бошад дар комментари нависед, мо ҷудо карда баъри шумо навор карда пешкаш мекунем. лайкҳоро аз ин дариқ надорем ва навора дар WhatsApp имо падисаш кунем. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аст Бадрон Opel Astra F ки дар кузофи караван универсални чихеле ки шумо хоҳиш кардед ки караванҳои арзон монем. баъри шумо каравани арзон. соли 1994 аст ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. авио мотор простой 1.6 литр, коробка механика, сайстари мошин Бадрон нахаду. 4 дискаҳои престиж, 4 баллонаи средни Бадрон 65% ва салоншам нормални аст. раднои краска мошин Бадрон хай нархашда арзанда. на ҳолати зури на безе ҳолати средни нахаду ҳамин хел сайстани. хадавои булмини ва ҳуҷҷат ягон чи гуфтагӣ нест. ягон маълумото иловагиш агар хоҳем фаҳмидан дар рақамҳошон занг мезанен пурра карда мегирем. ин мошин дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад ва нархша гуфтасан 18 000 сомонӣ боз ягон сум муомила мекунанд. тоқа вариантҳои суми холӣ гуфтага аст алиш палиш хеле вариантҳо ягон чи нагуфтаям. рақамҳошон мегафон аст кор мекунад ва маълумотои пурраша аз рақамҳошон мегирем. 18 000 сомонӣ дӯстони азиз, каравани арзон марҳамат одамони харидорда. агар мошини савдо нашуда бошад метавонен савдо карда гирем. шумо дам агар чунин мошинҳои фурӯшӣ, мошинҳои боркаш, хона, замин, квартира, ягон маҳсулотҳои мисол ягон чиз дигар бошад барои фурӯхтан, метавонед ки хеле сурат ва мисол маълумотша роӣ кунед, мо фурӯшда мегузорем.
дар имрӯза навор дӯстони азиз ҳамин қадр мисол мошинои фурӯштош кардем пешкашон кардем то видеои оянда худо нигаҳбони шумо.